خدرو روی نکنن. یا توبه. یا چیز دیگه نگفتن نمونه اونم جا دکویا. ایجا قصوز نمیبینی подписаться навстага ҳавая меҷиқи ав параша зангулача мебури я борига ура меҷиқи роз дастаси мебем ҷа я лайкай куни халия меҷиқиша меша вот. Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу ба тамоми тамошобинони YouTube. Нои Ҷаҳонгир, канали Восточная музика. Мо худмон блогери наве мехоҳем ки ҳамаи блогерои нава дастгирӣ кунем. Бародарон ва ховарони азиз, кадоме ҳам видеоро мебинад, подписаться кунен дар канали мо, лайк монен. Иншолло ки бо дигаро мисол бо кадоме ки блогер шуда мехоҳам мо дастгирӣ мекунем. Бо пешравиҳои нава иншолло ки кадоме блогерам набошен, подписаться кунен, лайк монен, иншолло ки пушаймон намешен.